Салому алейкум, бародаро. Хушомадон ба канали ман. Марҳамат, якти лайка занем, подписация фаромӯш накунем, бародарҷоно. Мана ҳами акоманда 1,5 гектар боғашонай. Боғи фурӯшӣ, бародаро. 1,5 гектар боғ. Сортош дарахти сортои нағз, бародаро. Абрикос, шай. Ҳама намудои зур баҳоай. Зардулуҳо. Мана дарахтош, бародаро. Мана ҳамин 20 сола, 25 солашамай, то 25 солашаҳай. Ёфтарашамай, навшинондагишамай, бародаро. Мана бинтон дарахтош кало анамин территория. Сортош бинҳоят нағз. Обашам нағз, бародаро. Обаш, масъалаи обаш, ин оби тарафи қирғиз мефурад, омдаги об. ҳоло ягон бор хуш нашуда, хушкариам намешавад, бародаро. Пастани обай навбат ки телефон вай мекунад, телефон мекунем миробба, мироб хуба метиҳад, ё обу монда метиҳад мироб, ё газ намкуда, ё худтон омда мемонед, бародаро. Обаш кай хоҳед, хай об монда мешавад. Проблема не обаш. Ана 1,5 гектар. Ҳай документаш шахсӣ, бародаро. Ана якта контейнери 12 метраш айданаша обшивкараги. Мисол ишта бемалол вақти сезони зардолунда зиндагӣ мешавад, бародаро. Бемалол якта контейнери 12 метрашай. Ана якта ҳавзашай, бародаро. ҳавзашай. Мана инҷа ҳавзашай, ҳозир ман бурда нишон медиҳам. Миёни контейнеранда ҳавзашай. Ана бародаро. Мана ҳавзашай инҷанда. Мана дажи обушам будааст, мана ҳавзашай. Ана инҷа бародаро мехоҳед турбогӯркар практикум саргашт-ба. Саргизем ба турбогӯркараги. И об, кроми оби қирғиз метавонед анами канал, мана ин контейнер бошад, инҷа мана канали об. Мана канал, мана ин вай контейнер 5 метр ё 6 метрда ҷонда каналай. Ҳамин канал турбо пафтаги болоба, сарганда турбашай. Хай турби калон не, хай худ шумо нигоҳ карда шинонаги. Хай метавон то турбоша калон кара. Обаш инҷа бемалол. Аваям хӯрда метавонад. Оби қирғизам, оби тоҷикистони худмо ин каналам хӯрда метавонад. Бародаро, марҳамат. Бехаш бисёр. Ман гафа росташ нашумурдам. Обаш бехаш бисёр бехи зардолу. Анамун як 500 метрна ҷонда, ман нишон гуфтам онам, 500 метр ҷонда границаи Тоҷикистон, Қирғизистон пурра дутта, мисол Қирғизистона маҳкам карги, Тоҷикистона маҳкам карги. Границааш пурра маҳками вай. Вай бо гуам ки бо сони омада дида. Инҷа вай намешаду, вай накун. Ту асраш гуам. Ҷош ди ҷонда. Агар хоҳитон агар вай инҷанда 2 гектар ҷахар як 4 гектар боғи зур шахсӣ ёфта мешавад ҳамҷа, бародаро. Ҳамин яксара ҳаминҷаш 3 гектар ё 4 гектар. ҳамако ёфтода метавонад. ҳамаш ёнбаёни ҷои нағз ки ягон кай мисол ягон хел говхона мекунад, фермачӣ мекунад. Намехе. Барои дастгирии якҷон ташаккур. Ягон хел саволотон бошад, ин номери ман ба телефон мекунтон. Якр нагир, ман номери соҳибиша метавонам бемалол гам бизантон. Ман соҳибишам одами калонсол ку биёбе ҳар гуфта телефон набиёд. Номера мемонам, агар даркоршам номери ин соҳибиша метавонам қисишон суҳбат кард, нарху навокар мегиртон. барои дастгирии якҷон ташаккур, бародаро. Миннатдор. Худо нигаҳбонатон бошад.